Muhammad Hilman Naimov. Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар Озарбойҷон дар шаҳри Баку аввалин турнири UFC баргузор гардид ки дар ин турнири таърихӣ варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов баромад кард. Рақиби ӯ бошад варзишгар аз Австрия Богдан Грачуд ва дар ин навор мо абзори ин муҳорибаро пешкаши шумо мекунем. Ана дар охири навор бошад мегӯем ки дар куҷо муҳорибаи пурраи онҳоро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Бепул ҳиҷома дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои простатит, барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Инак Муҳаммад Наимов зидди Богдан Град муҳориба дар вазни ним сабук ва муҳорибаи сераунда. Барои Наимов ин шашум муҳориба дар UFC буд. Ана барои Град бошад дуюм муҳориба ва биёед мебинем ки ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидаи кӣ ба анҷом расид. Якум раунд оғоз шуд. Богдан якум рақам кор карда ба Муҳаммад зарба мезад. Наимов бошад дуюм рақам без зарба кор мекард. Баъди каме дар стойка кор кардан, Наимов як зарбаи зебо бо пой зад ки Богдан якчанд сония фаромӯш кард ки дар куҷо қарор дорад. Лекин худро зуд барқарор карда тавонист ва ба гӯштин гузашта худро аз мағлубият наҷот дод. Лекин дар гӯштин ягон кори ҷиддӣ карда натавонист ва муҳориба боз дар стойка идома ёфт ва дар стойка Муҳаммад хубтар ба назар мерасид. Ҳамин тариқ бо фишори Град раунд ба анҷом расид ва бо каме бартарӣ ин раундро Наимов гирифт. дуюм раунд оғоз шуд ва Богдан боз якум рақам кор карда фишор мекард, лекин кам зарба мезад. Наимов якчанд зарбаи сахт зада тавонист ва боқимондаи раунд боз дар назди сетка бо фишори Богдан гузашт ва дар охири раунд ӯ ҳатто текдаун гузаронида тавонист. дуюм раунд раунди наздик буд ва аз ҳисоби идора Богдан раундро гирифт. сеюм ва охирон раунд Муҳаммад раундро фаъолона оғоз кард ва ба рақиб якчанд зарбаи худро расонида тавонист. Богдан бошад текдаун гузаронида ба усул гузаштан хост, лекин Муҳаммад худро ҳимоя карда бартариро ба дасти худ гирифт ва аз боло истода рақибро идора мекард ва албатта ки ба ӯ зарба мезад. Каме ба рақиб зарба задан Муҳаммад зарбазаниро бас кард, танҳо ба идора гузашт ва аз ҳисоби кам фаъол будани ҷанговаро довар онҳоро ҷудо кард ва муҳориба боз дар стойка идома дод. Град албатта ки боз ба фишор гузашт ва якум рақам кор мекард. Муҳаммад бошад камфаъол буд, лекин раундро аз ҳисоби идора гирифт. Дар натиҷа Муҳаммад Наимов бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст овард ва ғалабаҳои пайдарҳами худро дуто кард. Мо Муҳаммад даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мегӯем. Акнун рекорди нави Муҳаммад дар ташкилоти UFC 5 ғалаба ва 1 бохт аст. муҳорибаи пурраи Муҳаммад Наимов зидди Богдан Градро ва дигар муҳорибаҳои ин турнирро дӯстон дар телеграм-канали мо Паҳлавон TG тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. Дар наворҳои баъдӣ вомехӯрем. Хонободу сарбаланд бошед.